ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 24 ноябри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 163 сомонӣ ва 50 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонкам ҳамин гуна мебошад. $100 1021 сомонӣ, қурби интиқоли маблағаш 1003 сомонӣ. дар ин рӯза навормон 10 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд. якта духонага мебошад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. духонага дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 195 000 сомонӣ. духонага ва сехонага дар 82 микрорайони шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар Қараболо, хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ва инчунин духонага бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 260 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшии арзон, хуб ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст надиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед ва дар охири навор дар бораи чемпионат мира камакакам бошад суҳбат кардагем. бисёр бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исфара дар Шуроб ҷойгир аст. дӯстони азиз, духонага мебошад бо нархи ҳамагӣ 65 000 сомонӣ. 40 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. нархаш чӣ хеле гуфтем, ҳамагӣ 65 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҷойгир аст дар шаҳри Исфара дар Шуроб. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. хона соҳибаш мегӯяд ки монтаж кардагӣ, светш ҳаст. ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Айнӣ, назди мактаби 71. канализатсия, оби гарму хунук, барқи шаҳрӣ дорад. аз роҳи марказӣ 150 метр дуртар аст. бозори хӯрокаву либосаву стройматериал, мактабу садик дар наздикиш аст. шкатурам кардагӣ. нархаш бошад 195 000 сомонӣ, боз алишам мешавад. аз рӯи сурат маълум аст ки дӯстони азиз 4 этажа, 5 этаж мансард мебошад, лекин дар рӯи сурат мебинем ки монтажаш умуман тайёр нест. барои ҳамин пеши харидорӣ кардан ҳатман як дома бинен бинои чӣ хеле мебошад, чӣ ба ки монтаж мансардаш тайёр нест. худи хона дар 4 этаж 195 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, яхонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. соҳибаш мегӯяд ки боз арзон мешавад, бо ҳамаи шароиташ фурӯхта мешавад. доми 65А. хона дар цоколни этаж ҷойгир аст. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад. полу подвал мегӯяд, хеле майда чат резача дорад. нархи худи хона бошад 190 000 сомонӣ, боз савдо мешавад ва чӣ хеле ки мебинед, таъмири хуб дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 82 микрорайон, духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. хона ҷойгир аст дар 82 микрорайон, кӯчаи Шамсӣ 2/1, квартираи 24. таъмир дорад хона ва худи минтақаи ором мебошад. минтақаи бениҳоят хуб аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳову садикҳову мағозаҳову дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар ҳамин минтақа ҳастанд. 82 микрорайон бениҳоят микрорайони хуб аст. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. боз як чизро хотиррасон мекунем ки хона ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам иваз, яъне абмен ҳам мешавад. бо сехонага аз болош пул метиҳанд соҳиби ҳамин хона. марҳамат дӯстони азиз, ягон савол пайдо кардед ё ягон пешниҳод доштагӣ бошед, ба соҳиби хона пешниҳод кунед.
боз як чизро хотиррасо мекунем ки аз 82 микрорайон як хонаи дигар ҳам ҳаст, лекин вай аллакай дар навастройка ҷойгир аст, бе ремонт мебошад. Камтар прайс пешниҳод мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, Қараболода дӯстони азиз. Каломе ки надонад, Қараболо аллакай хеле шуд номуш иваз шудагӣ ба шаҳраки шифобахш. Лекин хай мардум то ҳол Қараболо мегӯянд. 3,2 сотиқ замин мебошад ҳавли, 4 дар хона дорад, ҳуҷҷатош 100% мегӯяд соҳибуш ва нархаш бошад $80,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хона ҳам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 90-40 мебошанд. WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ. Барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. Хона ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар Қараболо. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Екатеринбург, Федератсияи Россия мебошад. Духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 5 ошона иборат аст ва нархи хона бошад $2,800,000 рубл, сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. хона ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам иваз мешавад бо ягон хона дар Душанбе, бо ягон сехонага. барои ҳамин марҳамат дӯстони азиз, нархи хона боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, документош ҳамаш 100% мегӯяд соҳибуш. ҷойгир аст дар райони Компрессорной, кӯчаи Белоярская 22. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара номаш Қурғонтепа, дар маркази шаҳр ҷойгир аст. Духонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, таъмири замонавӣ, ҷойгир аст дар кӯчаи Айнӣ, доми 50Б. ориентир пеши андози шаҳрӣ, прокуратураи шаҳрӣ, мағозаи Ёвар, сайри Орзу. нархи хона бошад $260,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, боз дар 82 микрорайон, назди Эстакадаи 82 микрорайон. хона дар 13 ошона ҷойгир аст. худи бино аз 16 ошона иборат аст. сохмон рафтест. 7 моҳ пас метавонед ремонта аллакай сар кунед. тирезаҳои хона тарафи раҳ нигоҳ мекунанд ва худи хона 4 та тиреза дорад дӯстони азиз. ин бениҳоят чизи хуб аст. масоҳаташ 96 аз 138 метри квадратӣ, сари ҳар як метри квадратиш $480 мехалтад. дар умум $46,262. хайма $260 нависам ша. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Харангон, аниқтараш Харангони боло. 20 сотиқ замин мебошад. замини ҳавлӣ бениҳоят калон аст ва 4 дар хона дорад. нархаш бошад $25,000, $255,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, баъзе хонаҳош аниқтараш 2 ҳуҷрашамагӣ бетаъмир аст, дигар ҳуҷраҳош ҳамашон таъмир доранд. ва ин ҳавлия мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментарии ҳамин видео мемонам. ҳатман дароен ябор бинен ҳамин ҳавлия. дар мо видео мо нархша бо маслиҳат мондагием, лекин ҳозир нархи аниқша гуфтем $25,000. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Амон Шайхӣ, 10 сотиқ замин мебошад ва 12 дар хона дорад. бинои дуошонага, боз аз болои дуюм ошона мансард аст. якум ошона таъмир дорад. ошхона, 3 ҳаммом аст. оғули 8 ба 8 дорад. 10 сотиқ замин.
маълумоти бештар бо занги телефонӣ метавонед аз соҳиби хона пурсон шавед. 12 дар хона дорад. Дар ҳақиқат замин яъне ҳавлии калон аст, хонаҳоям зиёд дорад. нархаш бошад 620 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 10 не дӯстони азиз, рақами 1000 монем. бениҳоят хурсанд мешавем ва ба ҳар як комментарияи шумо лайки худамонро мемонем. ва бародаро, уже по традитсия гуфти гапо мехоҳам дар бораи чемпионат гап занам. рости гап аз сабабе ки коро беҳад бисёр боз шукри худо успед накардам як чанд бозиҳои шавқоварро тамошо кунам. ман мехостам бозии Франсия бо Хорватияро бинам, чунки дута финалисти полсола. Франсия вообще чемпион шуда буд, полсола небуд, чемпионати гузашта дар Россия. лекин успед накардам тамошо карданда. фақат ками шод шуна дидам. хай Франсия 4-1 Австралияро бирид, результати зур нишон дод ва хай бозиҳои навбатишона интизор мешавем. фақат ки бозии Германия ва Японияро тамошо кардам. ҳамин ҳози як хеле рафтеста ки кадом бозие ки ман тамошо намекунам, ё ки 0-0 ё ки хай результати грандиозни мешавад. бозие ки ман тамошо мекунам дар ҳақиқат бозиҳои шавқовар қабул деста. чуто ҳамин Германия ва Японияро аҷоибот бозии шавқовар шуд. баъде ки японцо дар дуюм тайм якм гол задан, аллакай ничия шуд ки бо камтар. пас дуюм голам задан, и аллакай барои ман сенсатсия шуд. барое ки Германия як команда, як сборни мебошад ки 4 бор чемпион шудагия. ва то что ки Япония бирид Германияро, и дар ҳақиқат як чизи аҷоибот аст. И чемпионат ҳам худаш як хеле рафтеста ки фаворит нест. ростига гуфт ҳамо комментатор ки дар чемпионат ҳози фаворит нест ва любой команда ба любой команда баробар ҳам гӯем хато намекунем, чунки фаворитҳо ҳамашон ғалти дестанд. хайр бозиҳои навбатиро интизор мешавем. ба шумо барори кор. худо нигаҳбонтон боша. то боздид.